Ассалому алейкум дӯстони азиз, субҳ хайр. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозира мехе як гули хушрӯ омадагӣ ҳаст аз паплин. Хостум барои шумо нишон дидим. Нархи 200 сомон донада каси ёфта мегира, бо арзон мешава. Сангошон мехе вая тирепире дизайнш беҳад паплинои нав бисёр омадагӣ ва ёшам ман нишон медиҳем. То охира тамошо кунед. боварӣ дорам ки писандтон мебиёяд. Доставка дорем ҳам дар дохили Тоҷикистон ва ҳам дар Русия. Ана инора ман нишон дода будам. Ём 200 сомони як либос шай. Аз ино сангои дизайнш буд. Ҳози боша анамхе сангои минус плюс шастай. 200 сомони. Се ранг дора. Ино ранги комбахт метова, гули комбахтан. Ҳаст аз анаи и гирбишинай. Аз майрани кунам. Ана ин намудо гирбишина 240 сомон дай донада. Каси ёфта мегира бо арзон мешава. Ду ранг дора. Ина сангошон хамиллион. Иш дизайн. Дизайнш ҳам ҳамин нархай. Бибинед, иш дизайн буда. О, дизайнш ҳам ин нархай. Барои ки қолаб наздик қатизад. Санг дизайн, сангш бисёри базадагай. Дидед, донада 240 сомон. Аҷоиб фасон. Ана ҳастай бо ина ё дӯстони азиз 220 сомон ашай аз сабабе ки иш паплинай, паплин дубайский аз сабабе ки сангиш хамиллионай. Агар ай ҳамин нусха санги вайша гиред. Сваровскиша, Сваровскиш 200 сомон меғалта ина мидонамуда. Ана и хамиллионаш бошад 220 сомон. Хулоса ина мине. Аҷоиб бод хушрӯ. Тамошобино як гули аҷоиб омадай. Фасон хушрӯ. Итальянский шелк. И хляй. Сабукакай. И давай намеши. Гарм намеши. Ина сангой дизайн дора. Аҷоиб. Фасон 300 сомон як либос шай. Яке хушрӯ. Дар ҳақиқатам гули кам ёфтай. Ранг шабине чихой. Ярки фасон. Мада беҳад мақбул шид. Ина. Агар дар кор шава, нависед. Доставка дорем 300 сомон як либосаш нархи дона. Касе ки ай ҳамиё опта мегира бо арзон тарак мешава. Тамошобинони азиз бинед нусхои нав бромадай. И дар материалои 1000 чанд сомонаяй ҳанами нусха. Ози боша дар паплин бровардиян. Паплинои дубайский дай рабин санги хамиллионай. Ҳамхе гулкадагай. Баргак, шохак. Ина дизайн хичон кардагӣ ҳастанд. И санги навай, нусхаи нав. Нархи 250 сомон як либос шай. Ира бинед чихе фасон. Иш бой хеле баргак дора ҳама ҷошта. Сангошон тоза хамиллион. Ана зардаш бо фасонак. Зардакоша диде? Зардаш бо гулиш дига хеле. 250 сомон. Як либосиш.